салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак шурӯъ мекунем. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ва алейкум ассалом. Ман номам Максим аст. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Агар ба 5 саволи додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. Шумо розиед? Хуб. аввалин саволи мо чунин аст. футболбози машҳури ҷаҳон Леонел Месси чанд бутсии тиллоӣ дорад? 6. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. ҷудочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ шуд? 1 секунд. Дзюдочи. Ман не случайно. Не, ту не. Намедонам. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол Сомон Маҳмадбеков мебошад. аммо ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи ягон гуфтание доред? Бачо. Самолётака ҷихен. Рамати калон. ташаккури зиёд. Раман. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ҳакимов Шамшод Сафолович. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розие? 50 сомон. бале. Дорем қасум. агар ба 5 савол дуруст ҷавоб гардонед. Шид майли бё мере. аввалин саволи мо чунин аст. ҷудочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ шуд? Хунав кия ку учен да хизмат бимна ки хай ки Комрон ном дора номш ном чам медонам. ҷавоби шумо аст. Ҳа? ҷавоби шумо аст. Охям зудоист охя. Комрон шоист пирион. бори дигар саволро такрор мекунам. ҷудочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ шуд? Комрон шои уста пирион. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол Сомон Маҳмадбеков мебошад. ташаккури зиёд барои иштирок кардам. ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ва алейкум ассалом. Кимсанов Сиёвуш. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? хеле хуб, розӣ. аввалин саволи ман чунин аст. варзишгаре ки дар соли 2019 дар рӯйхати Forbes дар ҷои аввал буд кист? Криштиану Роналдо. дар соли 2019 дар соли 2019 Майвезер боксёр. ҷавоби шумо аст. бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар соли 2019 дар рӯйхати Forbes дар ҷои аввал Леонел Месси буд. ташаккури зиёд барои иштирок кардам. ба шумо муваффақият хоҳонем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Норматов Дориюш. Гулиев Илҳом ҷонҷон. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 саволи додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Конечно. Конечно. аввалин саволи мо чунин аст. рекорди ҷаҳониро дар давидан кӣ гузоштааст? Усейн Болт. ин ҷавоби шумо аст. Усейн Болт. боварӣ доред? Бале. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. Своей маме. Она меня всегда поддерживала. саволи навбатӣ чунин аст. варзишгаре ки дар соли 2019 дар рӯйхати Forbes дар ҷои аввал буд кист? Лионель Месси. дар соли 2019 За соли назва. Да, я уверен. Леонел Месси. Да. шуморо табрик мекунем. ба саволи навбатии мо низ дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва ман ба шумо хотиррасон мекунам ки агар ба саволи навбатии мо дуруст ҷавоб гардонида натавонед маблағи бурд кардаи шумо месӯзад. шумо айни ҳол метавонед маблағатонро бигиред ва ё давом диҳед ва маблағро зиёдтар кунед. Чанд сум? 20. 10 сомони ардида мераса. Давай попробуем. Ҷавоб метем. Ҷавоб метем. Мы решили. Ҷавоб метем. Да, давайте. Хеле футбол даво хеле девунак. ҷудочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ буд? Чӯ? Can you repeat your question, please? ҷудочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ буд? Таҷикская лига. ҷаҳон. Видишь, в мире. Давай подумаем. Ну есть один японец. Как его звали?
Такеда, что ли? Ну, есть японец из Японии кто-то. Думаешь? Рискнем? А мы можем назвать его национальность? Или мы должны назвать имя его? Номашо. Ах, блин. Такеда, точно его Такеда звали? Не помню. Подался на YouTube, он этот... Давай попробуем. Плевать. Хай Быстро Такеда. все равно сухнет. Давайте. Такеда. Такеда. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол тоҷик буд. Дар дзюдочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 Сомон Маҳмадбеков буд. Мутаассифона Я знаю его в лицо прям. ба саволи навбати мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед ва маблағи бурд кардаи шумо сухт. Мутаассифона дар бораи барномаи мо ягон гуфтане доред? Ребята, эту победу я посвящаю своей матери. Мама, нет, это все равно победа. Самое главное, знаете, не победа, а участие. И знаете, сегодня я проверил себя как личность. Я посвящаю эту победу всем моим близким, кто поддерживал меня и будет поддерживать меня в ближайшем будущем. Я сделаю все для процветания нашей родины, великого Таджикистана, таджикской родины. Удачи вам, ребята. Я думал, ты у меня микрофон украдешь. Ташаккури зиёд барои иштирок кардам ба шумо муваффақият. Да. Раҳмат. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ман Давлатов Дилшод. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. Шумо розиед? Розӣ. аввалин саволи ман чунин аст. дзюдочии беҳтарини ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2019 кӣ шуд? Дар байни солҳои 2019 бале, дар байни ҷавонон. намедонам. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол Сомон Маҳмадбеков мебошад. ташаккури зиёд барои иштирок кардам ва шумо муваффақият. Салом алейкум мама, бачаҳои чоритажа, бачаҳои час зинда бошед. раҳмат. бо ҳамин барнома имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро фаромӯш накунед. агар ки хоҳед бисомон кор кунед, ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед. хайр.